салому алейкум ва раҳматулло. бародарои азиз, худованд ватан нигаҳбон боша. шумо дидестем ки бародаро дар аэропорти Жуковский хеле камтар проблема шидагиай. иншаллоҳ ин бародаро ҳамашон мераванд соҳу саломат ба рӯзагии Парвардигор мерасанд. ягон майда зиқӣ накунен, ягон майда чиз накунен, просто дар ҳақшон дуо кунен. иншаллоҳ бас аст, кифоя аст. як чиз дигара мерасонамтон ки бародаро дар Инстаграм ҳамво худшон аэропорт дидан. ман дастраза броман барои ки ман 2 минут пас ҳамвода алоқа даям. ба ҳамон хотир ман шумода мерасонам ки дар Инстаграм карта ҳуй кардиян. худшонидан амои занг ки штоби бирасон ки ҳамин кор нашава. дар муҷа ман дидам бо видео визит қади ишорам додан нон, пон, тамоми чиз дар муҷа ҳастай. ягон сум пун дар му карта нагзаронен, ягон чиз накунен, кадоми метонӣ марҳамат биги бира дар му аэропортай ҳамуҷа даҳан. ягон чиз нагзаронен, ягон майда сумпум нагзаронен. бо кадомиш дар миҷа бахча сум кор карданияй. барои он қадар ҳозир беинсофош бисёр шидагиян. хоҳиш мекунем бародаро, мебинен ҳамин чиза даравида, мебинен даравида пешгирӣ кунен намонен. иншоаллоҳ посолисвашам рафтан, ҳамаша рафтагиян бародаро. амвоан ҳамуҷа ҳамин посолисвам гуфтесан ки пасаратса кунем, роишон кунем. хая ка амвоан барои ҷонканӣ ва барои чи хидмонае ки штоби ҳамин касала нагирем, ба ҳамун тоҷикистона набарем. ба ҳамун хотир бародаро зиқӣ накунен, дуо кунен, ҳамаш нағз мешава, ҳамаш иншоаллоҳ тенҷаз хуб аст. марани бисёр сармавайрон накунен, нагӯем ки чӣ ба дауҷа нестӣ, чӣ ба чӣ кор мекунӣ, чӣ ба беҳтарӣ мекунӣ. ма дауҷа нестам, фикри гӯшам ҳама да ҳамуҷа ҳай. алҳамдулиллоҳ ҳастан ҳамуҷа бародаро хизмат кисан. гап дорӣ бира ба ҳамуҷа дар кор шава мерава да ҳамуҷа дар пешат хатид гап мезана. алло нигаҳбонтон боша. ягон майда зиқӣ накунен, ягон майда чиз накунен, ҳамаш хуб аст. фақат дуо кунен, иншоаллоҳ ҳамаш хуб аст. худованд нигаҳбонтон боша.